ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардами ютуб, мардами дурай ватан. Имрӯз 22 марти соли 2025 сол шумо дар канали Хонатеҷе ҳастен. навор кардем навори хонаҳо, то охир тамошо кунен ва барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. шумо дорои замин, мошин, хона, квартираҳои фурӯшӣ бошен, ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ бошен, метавонен дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видео широй кунен. дар навораи баъдина дар ютуб, тиктоки, инстаграм реклама када дар фурӯш мегузорем. ирза наворда якчандта хонаҳо ҳастанд ки аз якчанд гӯшаву кандаи навор кардем. фақат тамошо кунен, навора бо диққат, адресора гӯш кунен ки Хонатеҷа чӣ мега. фақат дар рафти тамошои навор, видеонавор дар лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен. мо навора сар мекунем то охир тамошо кунем. дӯстони азиз, ба ҳама тамошои фароғат. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, яка мега ассалому алайкум. дӯстони азиз, мада хона дар кӯрай аз территорияи шаҳри Душанбе, автосентр. хона коробка ё ки ремонтдор, без ремонт боша, фарқ надора. ҳамин 40 то 55 метри квадратӣ фақат аз автосентри шаҳри Душанбе. кадомитон дорен, ина марамат муроҷиат кунед, мегира. рақамҳои WhatsApp шонда ахираш 4560 занг бизанен, бигӯен ки аз канали Сауду ТВ ё ки Хонатеҷа номероро гирифтем. шумо дар квартира дар корша мо дорем. марамат занг зада шанси беҳтарин аз даст надиҳед. дӯстони азиз, аввалин эълони рӯзамон. хоб новостройкаҳои фурӯшӣ сохта Семега дар шаҳри Норак, рӯбарӯи ҳукумати шаҳри Норак. соли 2027 ба истифода дода мешавад. харидорҳои магазин, хона бошад, муроҷиат кунен. маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳои дастӣ 9595 мегафон ё ки WhatsApp-и Вавилон 987 06 86 42 WhatsApp дора. нафарое ки хоҳиши мисол кредит гирифтанӣ ҳастен, метавонед шумо муроҷиат кунен. хонаҳо ва мағозаҳо ҳаста. мақсад якчанд вариантош қатъияй оиди ҳамин хонаҳо дӯстон дар WhatsApp мегафон занг занен, бигӯен ки аз канали Сауду ТВ гирифтам. ҳамин яка худаш мефаҳмад. дӯстони азиз, мисол метавонед шумо тариқи кредит ҳам бигиред. оиди масалан ҳамроҳи ака занг зада чахчах кунен, 50% чанд фоизша пешпардохт мекунен, далчи ҳар моҳа меспорен. ва дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. бачакҳои Варзоб гӯшенака. об светш доимӣ ҳай. ин хона дар лаби дарё қарор дорад. тамоми шароитҳои хуби замонавӣ қатӣ. об ва свет доимӣ. 4 дар хона, 13 сотих замин масоҳат. хона дар ҷои обод, мактабу масҷид ҳамаш наздикай. алиш ба квартира мақсад дом боша, алишам мекунем, болоиш сумон битан. нархи ин хона 910 000 сомонӣ мега. пашти 1 миллион меган, мақсад 910 000. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, боз муомилаи созам дора. дар Варзоб лаби дарёда, дар наздикии 2 мактаб, мағоза. то шоҳроҳи Варзоб мега 20 метр. об светш доимия занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. анабоз хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Шодоб. ҳамирӯз аз Варзоб хонаҳоро бисёртар роҳӣ карданд. 3 хона, 4 сотих замин масоҳат. дар рӯбарӯи бозори Кушониён, 3 дар хона бо веранд дора. ҳамом дора.
خب ҳоҷатхона, ошхона, оғил дора. Сохтмон болои блок, ремонтош средний, ҳуҷҷатҳо 100%, дар наздикии мактаб ва садик. Свет дора, об дар кӯча гузарондагӣ, роҳи мошинрав ҳаст. Кухни дора, бо дар наздикии магазин. Нарх нақдай 320 000 сомон, боз муомилаи хубам мешавад. Каси мехара, ина боз дар ноҳияи Варзоби деҳаи Шодоб, сехонага 4 сотиха 320 000 сомонӣ. Марамат боз маълумоти пурра бигирен аз соҳиби мулк. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ рӯй карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулбута дӯстони азиз дачаҳои Маҳмуда қарор дорад. ин хона бошад 2 сотих замин дора ва 3 дар хона дора. як калидор дорад, як баня дора, об свет пастаяни дора. ай Гулбута то хонара 3 километр роҳ масофа дора. нархи хона 225 000 об дар ҳавлӣ. нигоҳ кунед, 225 000 нарх ахирии нархай мега. дига арзон намешава. фақат илтимос беҳуда занг назанед. ҳамин 225 000 да хоҳиши харидорӣ дорен, ина марамат занг бизанед. беҳуда нороҳат накунед. хуб харидор аниқ муомила дора. 225 000, 3 хона 2 сотих, Душанбе, Фирдавсӣ, Гулбута, дачаҳои Маҳмуд. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ рӯйкардагӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ рӯй карданд дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷамоати Қиблаӣ. 4 хона 6 сотих замин. нарх 290 000. ватсапшонда метавонед занг бизанед. айнагорни 9 километр боло, як подвали 12 ба 3, гирди ҳавлӣ маҳкам ошхона дора бо отделни 12 ба 3 фундаментҳои временкаҳо рехтагӣ.
свет аст, об мушкил нест, хона бо кирпичи пухта бардошта шудагӣ срочно савдо карда мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ. хуб дӯстон азиз, навода лайкҳоро монен, дар канали Хонатеҷа подписатсия кунен, чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша роӣ кунен. худо хоҳад навораи баъдна дар ютуб, тикток, инстаграм, ютуб канали Сауду ТВ Хонатеҷа рекламаи гизалаш карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. дӯстон азиз, навор тамом шид. фақат хоҳишаи ҳаматон ҳамин навора ба лайко поддержка кунен. ҳамин каси мешнава як дона лайк бизанад, зиндаву сарбаланд боша. хуб навор тамом шид. то видеонавори баъдна худотон эҳтиёт кунен. чӣ молу маҳсулотҳои фурӯшӣ боша роӣ кунен. ин қисмати падвали хона ҳай. чизе дорем барои реклама кардан, рекламаи фасонаш мекунем. мақсади Хонатеҷа ягон посредникам нестай, ёки мисол хулас обычный реклама мекунем.